Ина дастой вай, ина ҳама гардан мисол ҳама дар китиф мундагӣ. Дастой вай дар кисаш. Ина ҳурмати ҳиза хай ты президенти ты айби халқ ҳамхе чӣ кардан эра эрка кардан ами тои дараҷаро халқ ҳамхе кард. Владимир ина Путин президенти Россия я асабняк ёфтан халқ чихе хест. Ай киҷоя ипл чияй ай киҷо ёфти чӣ кор карди халқ хест ку мисол. А резиденцияи Тоҷикистон давай ят намедона чӣ гапай дар ӯ резиденцияи вай. Ё мошинои бачааш ё неверош ай киҷоя ипл. Ҳатман тарсидан ку бовар ку отчама маҳкам мекунанд мезананд мекушанд. А бача ман хай дору модарам ҳамуҷа падарам ҳамуҷа мисол хаҳаром хешу тавор ҳамаш дар ҳамуҷа. Агар аи мо битарсем ки меқапанд мекушанд маҳкам мекунанд тогда чӣ дар кор зиндагии мо чӣ дар корай ҳами хеста гавздан дар корай. Ма ҳам мисол ина ҳози ами халқ я хелш ма намефаҳму бовар ку бобои Муҳаммад я хе халқ да намефаҳму. Я хе халқ меган меран дар Тоҷикистон ҳаму президент ҳаму муҳтарам Эмомалӣ ай кияй мероя дар пеши вай саҷда бо ҳаму кору бор. Ай иҷ меган халқ мега мо ихеле мухеле меран дар уҷ бо саҷда. Охи чӣ дар кур? Раст ҳами гуфти русо газуш да конца газуй гуфти. Дига вариант нест. Бале. Иноз барои суҳбат ростоне рост ёк. Ина ҳаро модари мо ра бина. Ин мардак чишм серкини мерава, ин мардак сафари корӣ намера. Ина дастои вай, ина ҳама гардан мисол ҳама дар китиф мундагӣ. Дастои вай дар кисаш. Ина ҳурмати ҳиза хай ты президенти ты чӣ бо нигоҳ ки духтаракои ёше ки шояд зери синам бошад баъзеш. Масалан ин чишм серкини мерава, ин золими ин мақсадаш сафари корӣ нест. сафари корӣ нест, ин исрофкорӣ аст, ин чишмсеркинӣ аст, ин ҳаму хонадони моро беномус кардан аст. Як гапи дига ин айби халқ ҳамхе чӣ кардан эра эрка кардан ами тои дараҷаро халқ ҳамхе кард. Халқ агар мегуфт ки мисол я конституция ҳастай мисол поправка ҳастай я Тоҷикистонда мисол поправка конституция законо мисол барои риш мондан меган барои сатр кардан закон бировардиянд. Охи хайҳо мо мисол мо риши ма ты чӣ кор дорӣ ма барои ин бояд ма патент биспорум ма налог биспорум а бача ты риши ма чӣ кор дорӣ. Зира ятра меқапанами хемекуна мебара метиҳад 100 сомон мисол ин ма патент гирифтам ма патент дорум ма ина ма риш мемонам. Ё барои тонировка мошин $300-400 бегиранд тонировка мекунанд. Мисол ё ту вайра ман ку тонировкара ё вообще мон ҳама бигардан ё барои риш ятр дитр хайо меқапан маӣ мекунанд чӣ мекунанд хай бечора ришошу мегирад. Хай ҳами халқи ҳами вай чизе гуфтестай ҳамуро кардесиян. Агар накунанд ҳамуро мисол я 10 одамай 20 одамай хай мезананд мекушанд отказ кунанд мисол ӯ зиндагӣ мумкин яч меша. Ишадиди бародар. Ина. И дари дек чӣ ҷӯшидеси боша? Дари дек сманака шӯбой намедонам чизе аст. И барои ҳами халқи халқ барои халқ не барои нами президент ина барои ҳавай мумкин ҷӯш исрофа бибин мувофиқу мавзу. Ина хай бобои Муҳаммад хай ина мегӯ ки Тоҷикистон хона аз падараш мондагӣ аст. ин ҳамаро боғ кардаги аст сайру гашт барои як фарзанд аст инҷа. ин қадар мардуми бечора заҳмат мекашанд барои як диктатур исроф мекунанд. Хай пеши гапта ҳами хита бику неке аввал ҳами халқ довольнид ку мисол халқи довольни шид бата бихеба хита мисол медони ки ҳамиҷи ту уже по жизни бачат меша духтарат меша давай все равно успеть мекунӣ кардан дохита. Ина ёки ина Путини мегирем Владимир ина Путин президенти Россия я асабняк ёфтан халқ чихе хест.
ай киҷоя ипл чия ай киҷо ёфтӣ чӣ кор кардӣ халқ хеску мисол а резиденсияи тоҷикистон вай ят намедонад чӣ гапай дар ӯ резиденсияи вай ё мошинои бачааш ё наверош ай киҷоя ипл ай ин ҳами муҳоҷиро ай государства ҳамаш ай ҳами ҷай дига вариант нест рафтан дар кор тоҷикистон ҳамуҷода кору бору мо ҳал накунем и халқи иҷам мисол дар иҷи хей бихез ячи бикуна ин россия мегира маҳкам мекуна ҳамаро маҳкам мекунан ҳамаро маҳин мекунан ҳамаро штраф мекунан намеша фақат ҳамус рафтан дар меша иншалло хат ташаккури зиёд бародарҷон худо хоҳад иншалло ки мунтазир бошен нигоҳ кунен ку ба муҳоҷиро ҷавоб мегардонанд дигаҳо хай бидроянд хай мисол гапи хушону мнени хушону гап зананд бародар саид дар гуфтаҳои бародар чӣ мегӯӣ худат бифармо салому алайкум алейкум чӣ розӣ ҳастӣ мо хомӯш баистем ё тоҷикистон бароем ё ки чӣ кор кунем период ҳамин фақат период ҳақиқ гашан дар кор нест саид бобои саид хай ма ҳақ мисол рост гуфтум не мисол хай 100% ма ҳамин результати иҷра ку хай ҳои бародар гурӯҳи 24 соз кардесанд ки мисолҳо зур хест халқ фаҳмидаистад ина мисол ма як ҳафтауши тамошо кардам бовар ка ҳамин рӯз як блок кардам дуромадум ҳамин хе мекунам занг мезанам чӣ мекунам намеша хай то як ҳафтаро тамошо кардам ҳар одам гапи хуша гуфт модаро хай хоҳаро гапҳои хушону гуфтанд мард нест мард ҳастанд не ки як хелишҳоли намедонанд чӣ гапай дар тоҷикистон чӣ гапай занг мезананд ҳози ҳастанд ранги мо ҳастану мардо ҳастанд просто ваё ҳози намедонанд чӣ гапай чӣ гап нест мисол ма ҳози мисол яктара бирам шинос бугум ана ин хе гурӯҳи 24 баромад кардеса вай медрои бам хамхе мумкин хай бедор шанудум ҳастанд мардо ҳастанд не ки ҳамин маска паскатонро бигиред бачаҳо накунед и кору бору и дуруғай мо мемирем серано ӯ падару модармонам мисол хай худо ҳастай болои сар вай нигоҳ мекуна саломат бошӣ ба худо шерина ҳама ранги шумо агар ҳамин ақидаро дошта бошад мо кайҳо инқилоб карда будем ваё падару модар гунаҳгор нестай дар иҷоини ма баромадам мара бақапанд бибирам маҳкам кунанд чӣ коре мекунанд бо бигира бикунанд ваё гунаҳгор ваё бояд не вай хай медонанд ки ҳамиёро мо маҳкам мекунем чӣ мекунем ба чӣ вай дар уҷ баромад намекунӣ ё ҷои нозукӣ мекунанд не ки амнияти худашон мебироянд дар алоқа ки масалан кори накунем ки мақсад ақиб бишинем агар ақиб бишинем моро маҷбур мекунанд ки бисёртар барем вақте ки меброяд ку мо зиёдтар меброем мо зиёдтар даъват мекунем мо зиёдтар нақша мекашем дига мегӯяд на ки ёраи падар модари чӣ кор мекунӣ ай ҳадди баъд и худаш қайд кор гирифтанд ана баъд худ хал мекунем як гапи дига мегӯям тамом дига мисол ма зарурум мисол хай ма зарур нестум мисоли хай чӣ карданда мисол хай ма ҳамаш сол не ки ҳамин халқында ма бовар ки дилу месӯзад бовар ки ҳамин хаинами хай нигоҳ дорум охи хай яктара мисол ма мисол бародари хама дар берун бинам якта мисол ё ғам тия ё чӣ куна ма мехезим ай рӯи гав вай гав мезанам ки дар ҷои мусофирӣ ай дар мисол русиро мисол ягон ҷода намедона ё мерам ёрдам мекунам ай хе халқи уже ин ғам мекунанд чӣ мекунанд мо қати халқ конечно хеле бугӯй бишинед акам да як 100-150 кор мекунам бугӯй барои худам 100% ма хона сехонага дорам 3 кӯдак ҳамаш дар пас хона садик мактаб ду духтар мактаб мераванд бачаи майдаким садик халқ ҳама бечора камғал дар уҷа сар сомон дина дидина уҷа биз кашидестан одама биз кашидестан ягон марде нест ки бироя бача чӣ гапай дар иҷа ҳам таваккали одама задам беҳӯш кардам бечорара ози яната гӯш ку брат ози ҳамин хе замона шудигиай вақти пеш хай я вақти пеш не ҳамин 2000 чандум ҳамин телефон биромад 2003 ё 4 камера қитӣ то ҳамин 2000 сола мисол одам ё ода меғалтид ё меғалтид чӣ мекард ё
мисол мошини вайра мезад чӣ мекард одумо медивидан ёрдам мекарданд ҳози як табағалта вай мурдестай дар вайра снимат кардестай а бачаҳо хити чо мекунед давидан омадан бачаҳо дурмида чӣ кор кардеси а бачаҳо каштали вай бақаб и сипар дош бугу ту киштеси одумо чо мекунид камера чӣ дакора меша камера дага камераш ина мисол мара бақапа бе мегум мара аблав бурдеси мара қапидан бурдан ма гуфтам ма худам добровольно мерам мара чақа нашед и 2001 сол 2 сол 18 сола будам ма ҳамун момент бо мехондум мактабда ба қапидан я таисия гуфт мара сартен ма худам мерам ма добровольно мерам ҳамуҷа ҳамун военкомат мерам мара накашед на иси накунед хаби шиштум хестум рафтум делома бардоштан намереса у чӣ мохи мактаб якум мактаб мехонум дуюм ма як фарзанд будум дар хона чӣ меган як фарзанд ягона хай бардоштан делара нигоҳ мекунанд хай бо гирифтан сар додан ма гуфтум ма худам мегиред мара гуфтум ина ма добровольно мерам ҳамин хизмат бигиред ма бинависонед уҷуда деладу ки меша созай ма худам мерам мара накашид наоборот ҳамин бачаҳои тоҷик бугӯянд ки бигиред бибиред мона ина мо хизмат мерем не ки ҳамун чӣ доред дар ҳамун хизмат ки мо мисол оғлои начальникоро тоза кардан нарем мисол мо фақат дар ҳамин хизмати падар ярох дар дастмон бите лапотку кедман не досту пост не бахро даи россия яборам навора тамошо кунем бародаро бимбирай ҳолида бимбирай ҳеч канеса ина сиёмкат мекунем ина сиёмкат мекунем я сиёмкат мекунем марда ки дакими нишунте ина мирад маҷбур дизидан сан ягон ҳуҷҷат надорад ина номрои мошин шу ҳози паблистиви дамера камера кине марда ки намё ҳеч канесан ягон ҳуҷҷат нишун надореса гапса я сотам сиёмкат инам ё на дакими нишуда на чи омадан мошини мара шикастан ина нигоҳ ки бачара ина мебурдестан мегав галони кам ягон ҳуҷҷат нишун надодан ягон ҳуҷҷат нишун надодан сиёмкат кунем ина мурда чико кади одам ман таксиям ина мешноса инам ё ина ина нурзор نگاه نه نمیاد